I'm in my early 20s. من در اولی 20 سالهای خود هستم. سلام علیکم دوستان забономӯз. خوش آمدید به کانال ما Englishkada. امروز میخواهم با شما در موضوع سن و سال صحبت نمایم. بیایید رفتیم. навзод ва то 18 моҳаро ки ҳанӯз роҳгард нест бейби мегӯянд. тақрибан байни 2 ва 4 соларо тодлер яъне ки кӯдаки навпо меноманд. кӯдаке ки нав ба роҳгардӣ шурӯъ кардааст. аз 4 то 11 соларо чайлд яъне ки кӯдак бача меноманд ва шакли ҷамъи он children мебошад. аз 13 то 17 соларо teenager ё ки young person навҷавон наврас меноманд ва шакли ҷамъи ин калима young people мебошад. 18 соларо adult яъне ки болиғ калонсол меноманд. тақрибан 40 то 65 соларо middle aged person яъне ки миёнасол меноманд. аз 65 болоро elderly men ва барои зан elderly women меноманд. барои ифодаи калимаи калонсол дигар калима ҳам ҳаст ки онро old мегӯянд, аммо аз ҳама роҳи маъмул elderly мебошад. биёед ин ҷумлаҳои зеринро ки марбут ба сину сол мебошанд аз назар мегузаронем. How old are you? шумо чанд сола ҳастед? I'm 23. ман 23 сола ҳастам. How old is he? ё ки how old is she? He is 18. ӯ 18 сола мебошад. My niece is 6. ҷияни ман 6 сола мебошад. Равшан is nearly ё ки almost 40. равшан қариб 40 сола мебошад. Баҳром is around ё ки about 50. баҳром қариб 50 сола мебошад. He must be under 18. ӯ ба фикрам аз 18 сола поён аст. She is in her teens. ӯ ҳанӯз навҷавон аст. My coworker and Bilal are the same age. ҳамкорам ва Билол ҳамсол мебошанд. How about you? шумо чӣ? I've just turned 25. ман нав 25 сола шудам. I will turn 25 in July. ман моҳи июл 25 сола мешавам. My friend has 2 sons, aged 8 and 10. рафиқам 2 писар дорад. якеаш 8 ва дигараш 10 сола мебошад. My brother's baby is 2 months old. кӯдаки бародарам 2 моҳа мебошад. барои гуфтани сину сол мо инчунин аз ибораҳои зерин истифода мебарем. I'm in my early 20s. ман дар аввали 20 солҳои худ ҳастам. яъне сину соли ман байни 20 ва 23 мебошад. He is in his mid-40s. ӯ дар мобайни 40 солҳои худ мебошад. яъне сину соли ӯ байни 44-47 мебошад. She is in her late 60s. ӯ дар охири 60 солҳои худ мебошад. яъне сину соли ӯ аз 67 то 69 мебошад. тамошобинони азизу гиромӣ, ҳеҷ вақт аз ёд набароред ки обуна шудани шумо масъулият аст бар мо. то видеои оянда, худоҳофиз.